салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, саҳат ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди эндометрит, яъне илтиҳоби қабати дохилии бачадон ё ин ки воспаление қабати дохилии бачадон ба шумо каме маълумот диҳам. Пеш аз оне ки наворро сар кунем, мехостам оиди як комментарие ки хеле бисёр такрор мешавад ба ҳамон комментария посух диҳам. Бисёриҳо хоҳиш мекунанд ки оиди кор ва фаъолияти худам каме маълумот диҳам, ҷои корам дар куҷо кор мекунам, мехоҳанд ки маълумот бигиранд. бовар кунед дӯстон, мехоҳам ки як навори пурраи мукаммал ба шумо тайёр кунам, вале аз сабабе ки ҳамон маҳорати дар назди мардум, дар назди беморон навор кардан, телефон гирифтанро надорам, он қадар хуб наметавонам ҳамин чизро истифода барам, ё ин ки дар роҳ одати телефон гирифтан, навор карданро надорам. Аз ҳамин сабаб ҳамин наворро хуб тайёр карда натониста истодаам, вале кӯшиш мекунам ки дар наворҳои оянда якта навор оиди кору фаъолияти худам ба шумо пешкаш намоям. Ва инчунин бениҳоят саволҳои бисёр оиди дар кадом соҳа кору фаъолияти ман мебошад, яъне духтури кадом соҳа ҳастам. Шахсоне ки канали моро аз аввал тамошо мекунанд, обуна шудагӣ ҳастанд, аллакай ба фикрам медонанд ки дар 2-3 соли охир ман танҳо бо ташхиси ултрасадо яъне УЗИ машғул ҳастам. дар айни ҳол ман ба қабули беморон, яъне бо табобати беморон, бо табобати бемориҳои занона, табобати бемориҳои дарунӣ машғул нестам, чунки дар айни ҳол барои ман ташхиси ултрасадо писанд мебошад ва кӯшиш мекунам ки танҳо дар ҳамин соҳа дониши худро мукаммалтар созам. Ва аз сабаби оне ки ман дар беморхонаи давлатӣ кор мекунам, дар клиникаи шахсӣ кор намекунам, аз ҳамин сабаб ман наметавонам ки бо табобати беморон машғул шавам. Танҳо дар айни замон бо соҳаи худам, яъне ташхиси ултрасадо, метавонам ки беморонро қабул кунам. Акнун навори имрӯзамонро шурӯъ мекунем. Эндометрит ин илтиҳоби қабати дохилии бачадон мебошад, яъне воспаление қабати дохилии бачадон, воспаление тамоми бачадон не. Чӣ хеле ки аллакай ба фикрам шумо медонед, худи эндометрий ин қабати дохилии бачадон мебошад ва ҳар моҳ дар давраи ҳайзбинӣ ҳамон қабати дохилии бачадон канда мешавад ва то давраи дигари ҳайзбинӣ аз нав барқарор мешавад, яъне ҳар моҳ ҳамон эндометрий аз нав канда барқарор шудан мегирад. Вақте ки қабати дохилии бачадон илтиҳоб мегирад, ном гузошта мешавад эндометрит. Сабабҳои пайдоиши эндометрит бениҳоят бисёр ҳастанд ва хеле гуногун ҳастанд. Эндометрит метавонад ки дар вақти гузоштани спираль, дар вақти исқоти ҳамл кардан, яъне аборти адсоса кардан, ҳангоми ҷарроҳиҳое ки дар коси хурд карда мешаванд, ҳангоми ворид шудани ба ковакии бачадон ҳама гуна вирусу инфексияҳо, микроорганизмҳо, риоя накардани қоидаҳои гигиенӣ, истифодаи ҳама гуна тампонҳое ки дар хона тайёр карда мешаванд, ё ин ки тампонҳое ки дар ҳолати бесанитарӣ тайёр карда мешаванд, ҳамон чизҳо низ метавонанд ки ба эндометрит оварда расонанд. Инчунин ҳангоме ки зан бе тавсияи духтур антибиотикҳои гуногун истифода мебарад, свечаҳои гуногунро бетартибона истифода мебарад, метавонад ки иммунитети дохилии ковакии маҳбалро паст кунад, микрофлорашро вайрон кунад. Ин низ ба эндометрит оварда мерасонад. худи организми зан, худи бачадон ва гарданаки бачадон як лоби махсусе дорад ки организми занро муҳофизат мекунад аз бисёр вирусу инфексияҳо, намемонад ки ҳамон воспаление пайдо шавад. Вале дар бисёр ҳолатҳо вақте ки зан ҳамаи ҳамин гуфташудаҳоро риоя намекунад, метавонад ки иммунитет ки паст ки шуд, воспаление зиёдтар шавад. Инчунин ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, вақте ки дар организми мард миқдори зиёди вирусу инфексияҳо вуҷуд дорад, метавонад ки бо миқдори каме ҳам бошад, илтиҳоб дар организми зан пайдо шавад. Эндометрит чанд намуд мешавад? Эндометрит ду намуд мешавад: эндометрити музмин ва эндометрити шадид. Эндометрити шадид бисёртар дар вақти ҷарроҳиҳое ки дар коси хурд гузаронида мешавад, ҳангоми исқоти ҳамл кардан, яъне аборт адсос кардан ва ҳангоми гузоштани спираль дида мешавад. дар вақти эндометрити шадид дар зан таби баланд дида мешавад, таб ларза дар поёни шикам ки ба миён медиҳад, дар пойҳо дида мешавад, дарди сар, выделение аз ҳад зиёд ки рангаш зард аст, ба монанди зардоб аст ва бӯи бениҳоят бад дорад дида мешавад. Эндометрити музмин бошад чӣ гуна аст? Яъне хронический эндометрит. дар ин ҳолат бошад ҳангоми табобат накардани эндометрити шадид, яъне острый эндометрит, ва инчунин ҳангоме ки ба организми зан ворид шудани ҳама гуна вирусу инфексияҳо дида мешавад. нишонаҳояш бошад беҳолӣ, бемадорӣ, дарди аз ҳад зиёд ҳангоми бенамозӣ, выделение аз ҳад зиёд, зарчатоб, сафедчатоб ки бӯи безеб доранд, дардҳои кун дар поёни шикам, дард ҳангоми алоқаи ҷинсӣ ва инчунин выделениҳои хунмонанд дида мешавад. ташхисаш бошад чӣ гуна аст? ҳангоме ки дар шумо чунин шикоятҳо дида шуд, вақте ки шумо ба духтур муроҷиат кардед, аз шумо мазоқ мегиранд, дар мазоқ дида мешавад ки дар шумо илтиҳоб ҳаст ё ин ки нест. баъд аз он палпатсияи бачадон, яъне қапидани бачадон. ҳангоми қапидан дида мешавад ки бачадон андозаҳояш калон аст.
баъд аз ин шуморо равон мекунанд ба ташхиси ультразадо. Дар ташхиси ультразадо дида мешавад, ки андозаҳои бачадон калон аст. худи эндометрий бошад, сохтораш гуногун аст. баъд аз оне ки ҳамаи ташхисҳоро гузаштед, дар шумо муайян мекунанд, ки шумо острия эндометрит доред ё ин ки хронический. ҳангоми острия эндометрит ба шумо тавсия медиҳанд антибиотикое, ки таъсироташон сахттар аст. ҳангоми хронический эндометрит ба ғайр аз антибиотико ба шумо тавсия дода мешавад свечаҳои махсус ва инчунин витаминҳо ва инчунин доруҳои махсусе, ки иммунитети шуморо баландтар мекунанд. дар вақти табобати хронический эндометрит хатогии бисёр занҳо дар чӣ аст? дар бисёр ҳолатҳо занҳо гумон мекунанд, ки вақте ки табобатро ба онҳо духтур пешниҳод мекунад, бо як табобат гирифтан эндометрит нест мешавад ва сиҳат меёбад. дар асл бошад ин тавр нест. ҳангоми хронический эндометрит бо як курс табобат зан сиҳат ёфта наметавонад. вақте ки шумо як курс табобат мегиред, шумо ҳамон микроб, вирусу инфексияҳоро тамоман аз организми худ нест намекунед. дар аввал нишонаҳояш беҳтар мешавад, шикоятҳои шумо камтар мешавад. дар асл бошад вирус тамоман нест нашудааст ва метавонад, ки баъд аз 3 моҳ, баъд аз 6 моҳ аз нав авҷ гирад ва ҳамаи нишонаҳоро аз нав пайдо кунад. аз ҳамин рӯ хубтар мешавад, ки ҳангоми табобати хронический эндометрит бо як курс табобат не, бо 3-4 курс табобат дар назорати духтур бо гирифтани мазоқ, бо ташхиси ультразадо муайян кунед, ки ҳамин илтиҳоб аз организми шумо дур шудааст ё ин ки не. пешгирии эндометрит бошад чӣ гуна аст? дар аввал бояд шумо қоидаҳои гигиении риоя кунед. такпӯшҳои пахтагӣ истифода баред. ҳангоме ки зан такпӯшҳои синтетикӣ истифода мебарад, метавонад, ки микробу инфексияҳоро афзоишашро зиёдтар кунад. аз ҳар гуна тампонҳои дасткун ё ин ки тампонҳои хонагӣ истифода набаред. инчунин аз гел ва собунҳое, ки таркиби кимиявиашон бениҳоят безеб аст, истифода набаред. ва соле 1 ё 2 маротиба мазоқ супоред ва бинед, ки микрофлораи дохили маҳбали шумо, яъне микрофлораи влагалишияи шумо чӣ хел аст. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта фикрҳои худатонро метавонед дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.